салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарои азиз, марамат. имрӯза рест рӯзи панҷшанбе, яъне рӯзи 6 феврал. бародарҷоно, марамат, шумо автобуса тамошо кунед. мо дар бораи автобус яда сухан мегим. бародарҷоно, ина ҳар ҳафта ки мо рейсҳои муайяншударо дар канали ютуб мо мемонем. рӯзои душанбе, пайшанбе баробари ҳоҷи наимҷон аз автовокзали шаҳри бохтар, аз терминали чимтепаи шаҳри душанбе. бародарҷоно, ба роҳ меброем. метавонед дар номери рӯи экран будагӣ заррани занг бизанед, бо боварӣ местотона зайне кунем. бародарҷоно, шумо автобуса бинем, ҳаловат барем ба номери тоҷикӣ. бародарҷоно, шахсиятое ки аз шаҳри Тирсунзода ё ки аз шаҳри Ҳисор занг мезананд, метавонед ба ҳамин раҳи регара меброед. мисол ба ҷоест ки ба хатон одоб ниям, мо мегирем. ина мардум мага ҳоз яка ҳамаш гузара иншаалло ба границаи регарем. баъд регистратсияра сар мекунем. баъд ба ҳазор одаморо сар мекунем. бародарҷон, ина автобус багаж магаж ҳамаш 100%. ина бародарҷоно, ҳозир ки регистратсия сар шава, ҳамаи бародарон мешинанд. ҳама тенҷай автобус ба ҳама писандай. худо кунад ки то Москвара давол нибарем. хай багаж я салони автобуса нишон додам. ака як мехези ман съемка кунам. узри зиёд. ина бародаро, салони автобус ранги салони самайлотай. болотон барои хирокат онҷо дора. ина беҳтарин водитело, беҳтарин сатфарвазиашиё ба шумо хизмат мекунанд. худованд ҳама танигабон бошад. ҳазор раҳмат баробари гурӯҳ ҳоҷи наимҷон ки чунин автобусои наву замонавиро барои мардум, барои халқ, барои нами шумо бародаро пешкаш кардисанд. ҳатман дар тамос бошен. дар номерои экран буда бо боварӣ местотона зайне кунем. зиндаву сарбуланд бошен. дар канал обуна шин. лайк, комментария ба шатаб занемш. зинда бошед ҳаматон.